Эй нафароне ки садо баланд мекунед, мегӯед ки мард ҳастед. Шумо марди кӯча нашавед. Шумо марди дигар ҷою марди мускулу дигар чиз нашавед. Шумо аввал марди хона шавед, марди оила шавед, марди зиндагӣ шавед. Вақте духтари мардумро мегиред, соҳиби фарзанд мешавад. Баъд намедонам сабабҳо чи аст, партофта меравед. Ин ба шумо равшантар аст. Аммо номус кунеду фарзандони худро ҳота кунед. Бовар кунед, чанд қадар номаҳо меояд, чанд қадар номаҳо меояд, ки шикоят мекунанд: фарзандонмон монданд малах, бечора дигар намедонанд чӣ кор кунанд. Ба ин хотир номус кунеду фарзандони, ман намегӯям ҳамсароро, хай як су, фарзандони худро номус кунеду канори худ гиред. Бовар дорам, пагоҳ ки боз калонсол мешавед, сину солатон меравад, ҳамин фарзандако калон мешаванд, бо номус мекунанд, дар ҳар ҳолате набошӣ туро гирифта хона мебиёранд. Ин дар зиндагӣ дида истодаем. Бисёр ҳастанд фарзандони ба номус, вақташ падар нигоҳшон намекард, пас аз оне ки баъд сину солашон рафт, кӯча ба кӯча мешану дар ба дар, боз ҳамин фарзандҳо номус мекунанд, мегиранд ҳамон падарро. Ба ин хотир ҳеҷ вақт ин корро накунед. Як кортон якатон ду намешавад. Бовар кунед, якатон ду намешавад. Вақте ки шумо онҷо кайфу сафо мекунед, фарзандагони бечораи шумо ба ёди бурдаи нону ба ёди падару ба ёди дигар чизҳо. Ба худо бовар намекунед, худо шоҳид аст, рӯзе нест ки ман гиря накунам, рӯзе нест ки оби дидаи ман набарояд. Оби дидаи ман барои кӯтоҳдастиам нест, барои фақириам нест, барои муаммоам нест, умуман парвои худ надорам. Аммо ҳар як номаҳое меояд, ин санг нест, ин қалб аст. Ман ҷигарам пора пора мешавад барои ҳар як нафаре ки нома мекунад. Ба худо оби дида шар шар мерезад, наметавонам тоқат кунам. Як ҳолатҳое ҳаст, як ҳар мавзӯъ аст. Чун мегуфт, аллакай асабҳои ман ҳам хаста шудааст. Аз ин сабаб дар Москов қарор дорам, барои табобат омадам. Мегуфт, ба ҳамин хотир касе моро занг намезанад, гӯяд ки биё тӯй дорам, биё зодрӯз дорам, биё чизи дигар. Фақат ҳар муаммое ҳаст, мусибате ҳаст, баъд занг мезананд, то ки мо рӯҳии онҳоро баланд кунем, муҳаббатшон зиёд шавад дубора ба зиндагӣ. Хело зиёд аст, хело зиёд аст. Ва баъзан ҳолатҳо худ ба худ тасалло медиҳам, мегуфтам ки тоқат кун. Як кас агар як касро наҷот диҳад аз худкушӣ ё ягон чизи дигар, чанд қадар ба телевизион нишон медиҳанд, чанд қадар қаҳрамонона. Ман мегӯям, худоё, шояд дар дафтари мо беҳисоб бошад, беҳисоб бошад, аммо дар ҳамон телевизионҳо барои мо намоишномае омода кун. Хулоси гап, дӯстон, ҳозирам сабаб ҳамин буд ки чанд вақте ман видео нагузошта будам, аммо як зан, як модар бисёр шикоят кард, бисёр оби дида кард. Эҳтиром ки мекунанд, гуфтем, ваъда кардем ки ҳатман мегузорем як нома, як видео ба хотири мардҳое ки дар ҳақиқат мард мегӯянд, аммо фарзандони худро соҳиб намешаванд. Ман русӣ дар ёд надорам, хеле номаҳо зиёд буд. Як номаҳое буд ки бисёр таъсирбахш аст. Баъзан фарзандоншон дар беморхонаам хоб мекунанд, як бор лоақал хабар намегиранд, як бор хабар намегиранд. Бовар кунед, убол аст. Гуноҳ, ҳамин гуноҳи кӯдакҳо мегирадтон. Агар ки бошед, дохили тамошо дошта бошед, номус кунед, номус кунед, бовар кунед, номус кунеду фарзандони худро ҳота кунед. Ҳеҷ не, ҳамин ҳафта ба моҳ ба як бор, ним бор равед, ҳамин ҳар қадаре ки метавонед, то ки ҳис кунад ки дорад падар. Ҳис кунад, ки дорад падар. Номуси падариро зинда кунед, номуси падариро. Як бор тасаввур кунед, ки хоҳари шумо дар ҳамин ҳолат бошад, чӣ кор мекунед? Духтари шумо, мисол, ҳар сурате ки ҳаст. Дирӯз шаб як модар занг зад, як рақам занг зад, набардоштам, бисёр банд будам. Боз занг зад, баъд бардоштам гӯширо. Зан гуфт: «Диловар ҳастӣ?» Гуфтам: «Бале». Дигар 2 дақиқа гирён шуд, натавонист оби дидаашро нигоҳ дорад. Тасалло кардем. Гуфтам: «Модар, чӣ шуд?» Гуфт: «Як фарзанди шаҳиям гузашт аз олам. Дуюм фарзандам буд, ки диламро бо ӯ таскин мекардам. Муддате нагузашт, дар байн як сол шуд, ӯ ҳам гузашт. Бар зани ин шавҳарам маро партофту рафт, дар Москов як зани дигар гирифт». Як мусибатҳое буд, як ҳолатҳое буд, ки бисёр вазнин буд. Ба ин хотир, дӯстон, чандин борҳо мегуфтем, ки номус кунед, номус кунед, ки баъд ба худо дер мешавад, дер мешавад. Худро эҳтиёт кунед, дар ҳаққи мо низ дуоро фаромӯш накунед. Худоҳофиз, то барномаҳои дигар.